ассалому алайкум бардури азиз, ҳама каса созаен тинҷаен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 5 апрели соли 2024 ва 1000 рубли урусӣ баробар ба 118 сомонӣ. 1000 рубли 118 сомонӣ будай. дар имрӯза видео бардури азиз мошини Lada Priora ҳастай, хонаҳои заминӣ ҳастай дар ноҳияи Ёвон, хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри Бохтар Қурғани Пешина, хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе. квартироро гӯш кунед. квартиро аз он ҳастай дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар ва бардури азиз як квартираи арзони дига ҳастай дар шаҳри Конибодом. хазиқи видео ҳамия ки як комната квартира ҳастай 99000 сомониш мега. бардури ғарибон шумо метавонед ки як комната квартираро 832000 рублда бихарен. ва бораи пешравии канали Сауду Теҷа як дона лайки бепла биҷиқен. форатон ки видеои маро якмин шида тамошо кунед, каналда подписатсия кунед, видеои ма шумода мерава. Анака мерим осуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардури азиз, як мегзарем ва як мелони имрӯза ҳамат хоҳиш мекунам бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 150 микрорайон, доми 5 этажа. духонага квартира дар дим этаж қарор дорад 54 квадратни метр будай. ремонти квартира миёна бардури азиз гуфтагиай, масъалаи обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, мактаби 43, садик, магазин, транспорт, масҷид наздик будай. бардури азиз, квартира ҷои беҳтарин дайда, хулоса ҳамаи чи наздик ай. бардури азиз, чӣ хеле ки гуфтам мактаби 43, садик, магазин, транспорт ва масҷид наздик будай. бардури азизам нарша гуфтагиай ки $43000 бугу. $43000 бардури азиз ба суми сомонӣ 471000 сомон мешавад, ба пули урусӣ 3962000 рубл. бардури азиз, ҳарди рақамҳош WhatsApp дорад, занг зада маслиҳат кунед. як бародар бардури азиз як мошини Lada Priora рӯй кард, гуфт акай Сауду Теҷа, гуфт рекламаш ки ҳамин рекламаҳои хизат гизалай бадай. гуфтум гап нест. бардури азиз, бо диққат гӯш кунед, маълумот ча гап мезанам. бехат мошини зурай. касе ки дар Москваен гӯш кунед. Lada Priora бардури азиз, соли баромадаш 2008 сол, сӯзишвориш бензин, моториш 1.6, коробка механика, ҳуҷҷат дора, баллонош навай, хадавоиш бардури азиз 100%. мошин қарор дорад дар Москва, метро Анастрогино гуфтагиай. адрес Москва, метро Строгино. нарш бардури азиз 400000 рубл гуфтагу. 400000 рубл ба суми сомонӣ дар рӯи экран нависагиам. бо мегӯянд ки Сауду Теҷа хонаи арзон намемонад. ина марҳамат бардури азиз гӯш кунед, ғама фаромӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Камбарӣ. ноҳияи Ёвон, деҳаи Камбарӣ бардури азиз, 10 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. соҳибхона маълумот дагия ки хона дар ноҳияи Ёвон мега, дар деҳаи Камбарӣ, дорои 2 ҳуҷра ва ҳамом дар дохили хона мебошад. 10 сотиқ замина бардури азиз, ана гуфтагия ки нархиш 150000 сомонӣ.
اینا بردوی عزیز به حد نرخی زورایده باور کنین 150,000 سومون و پول روسی 1,261,000 روبل میشیده. бардурои азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардурои азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардурои азиз, компанияки баха, компанияки рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шумо раи Москва ва Московскии област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меоранд. бардурои азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка пастаян ҳами кор дай, мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед, сразу ответон мета. бисёр инсони хуб ай бародарай. ана нарша гуфта ки 8,000 рубл бугу. ай ҳама да компания арзон бардурои азиз 8,000 рубл. агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. ин бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница ина мусо самобат рафта ва инҷа варино ҳама сатфуза дар номеро ки ҳамҷа меброяд тамос бигире мебарату соҳ саломат меорату. бисёри бардуро моро ай ғарибӣ гуфта буданд ки хона мон ай шаҳри Бохтар. бардурои азиз гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, тарафи Киров Диён. бардурои азиз 5 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот додааст ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Киров Диён мега дорои 4 комната мебошад. 4,8 сотиқ замин, яъне ки қариб 5 сотиқ замин. бардурои азиз, хона документ надошта харидори аниқ занг бизана бо муомила мекунем. бардурои азиз, нархиш 160,000 сомонӣ. касе харидор боша бардурои азиз бо муомила мекардай. ҳуҷҷат надошта, яъне ки мисол барои ҳуҷҷатш бо арзон мекуна. 160,000 сомон ва пули рӯсӣ 1,345,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст бардурои азиз, харидори аниқ занг зада маслиҳат кунед. бардурои азиз, касе тамошо кардесен лайкҳоро биҷиқед. нами лайки шумо сабаб мешавад мумкина бардуро ягон хонашона бифурӯша. бардурои азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Дарёбод. 4 сотиқ замин дар дархонаи фасони хишрӯ кардагӣ. соҳибхона маълумот додааст ки 4 сотиқ замин дар дархона ремонтш меёна. пул мисол дар кор шудаги барои ҳамон фурӯхтесем, срочни мефурӯшем мега бардурои азиз. маълумоти бештар занг бизанед. ва бардурои азиз, нархиш 190,000 сомонӣ. 190,000 сомон ба пули рӯсӣ 1,598,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, харидори аниқ занг бизанед, маслиҳат кунед. ҳар вақте ки мо навор мекунем бардурои азиз, квартираҳои арзона дар охири навор мемонем. барои ҳамон видеоро то охиша тамошо кунед, ҳар як видеои Сауду Теҷира. бардурои азиз, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Кони Бодом, наздики ҳукумат. соҳиби хона маълумот додааст ки як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай. хона дар маркази шаҳри Кони Бодом, дар кӯчаи Ёдгорова, наздики ҳукумат. хеле ки гуфтам, квартира ремонт дошта бардурои азиз, ҳамаи ҳуҷҷатош ҳастай, срочни мефурӯшем. нархш бардурои азиз 99,000 сомонӣ. 99,000 сомонӣ ва пули рӯсӣ 832,000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед. бардуре ки дар комментария нависта буданд ки квартираи арзони шаҳри Ваҳдат монен, марҳамат бардурои азиз, гӯш кунед, нами квартираи арзон барои шумо. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ана поёни прокуратура гуфтагиай. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 33 квадратни метрай. доми навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додааст ки срочна хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, як хонага 33 квадрат дар 1 этаж қарор дорад, поёни прокуратура рӯпарӯи боғ бардурои азиз. поёни прокуратура рӯпарӯи боғ. нархш бардурои азизам 230,000 сомонӣ. 230,000 сомон ба пули рӯсӣ 1,934,000 рубл мешидай. бардурои азизам, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина номаш Қурғонтепа, духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад 38 квадратни метрай. соҳиби хона маълумот додааст ки квартира дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Тец гуфтагиай, доми навастройка квартира ремонт доштай. срочни бардурои азиз, пул дар кор будай, об, свет, лифт дора.
муомила мекунем. Мега бардури азиз, касе харидор бошен занг бизанед. илтимос кардагие ки беҳуда занг назананд. Бардури азиз, илтимос мисол беҳуда занг назанед. нархеш 249,000 сомонӣ. 249,000 сомон ба пули русӣ 2 миллион 94,000 рубл мешидаи. бардури азиз, илтимос кардагие ки беҳуда занг назананд. ханам хеле бачаҳо чай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мошин, хонаи заминӣ, квартирои арзон рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хеле нархҳои зур буд. бардури азиз, хак маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамун як дона ки бепала биҷихен ҳамин бардоро мақсад мошиношона хонаҳошона буфурӯша беҳад кори хуб мешавад. бардури азиз, ҳатман як дона ки бепала биҷихен. касе меҳмонем бардури азиз форатон ки видеои савду теҷера мисол 1000 шида тамошо кунен, ҳамин подписатсия раҷихден видеои ма шумода мерава. ва касе то охири видеора тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо карден. ва видеои додара ки ону шароитотон боша, имконият боша ягон сомонӣ, ягон рубли дар моҳи шарифи рамазон ёрдамаш кунен. хаяка дӯстони азиз, додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дига илоҷиш нашида дидан ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.